ассалому алайкум ба ҳама подписчикони канали Сомониён ТВ ва бародарое ки айни ҳол моро тамошо кардесанд. Ай ҳамат хоҳиш мекунем ба хотири дастгирии канал подписатсия ва лайка фаромӯш накунед ва видеоро то охириша тамошо кунед. Хабари зарурӣ барои ҳар яктаи шумо бародари азиз. Чӣ хеле ки маълум ай дар Федератсияи Россия то ахири моҳи июла аблава рафтесай бигем ба ҳамин хотир редои калон кардесанд. Чӣ хеле ки ҳама шабакаҳои иҷтимоӣ да паҳн шидесай рейдои калон кесан ба кадом хотир ки бояд армияша камтар дига бақувват кунад. Ба ҳамин хотир шуморо ба ҳар роҳҳо бигем поиска додесан ёки ваъда кардесан ки паспорт метем ё сум метем. Ба ҳамин хотир бародари азиз эҳтиёт кунед ҳамаи ҳамё ва кадом нафарое ки документам дора бурдесан бигем проверка кардесан ва запрет шононесан. Кадоме ки документоша мехоҳад проверка кунад ки ёки патентша проверка кунад ки сӯхтагӣ ҳаст ё нест. бародари азиз номерои ватсапе ки мебурад дар ҳамин бинависонед, одами ба бовария шуморо проверка карда ҷавобша мега. бародари азиз ба ҳамин хотир ай ҳамат хоҳиш мекунем ки эҳтиёт бошед дар Федератсияи Россия ва ҳар ки ҷое ки бошед худованд ҳамавақт нигаҳбонтон бошад. ҳазор рамати калон барои ҳар яктат ки моро дастгирӣ мекунед бигем гапҳои хуб менависонед. Насиб боша ҳаррӯза хабарҳои нав ба нав дар канали мо мешава. Фақат аз шумо дастгирӣ бародари азиз. Тамом.